Мерседес Бенз, солаш 2007. Яъне намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Манин намуд аз қафои мошин ML 350 чормахтик мебошад. Ин қафошона чорта парктроникҳои қафо. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, яъне оиначаош кнопочный, инҷа центр замок, бортош компютер, климат контроль, мультируль. Пробегаш 138 000 километр. Ҳама наворотҳои ин замона. Яъне ҳолати салонаш бисёр дар ҳолати хуб. Сиденьяш лифт мебошад. Мана, сиденья лифт, ҳамаш лифт, сиденья бисёр дар ҳолати хуб. Ин ҳолати салони қафои мошин чӣ хеле ки дида истодед. Мотор 3,5, сӯзишвори газ бензин, газаш евро 4, расходаш 11 литр газа 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин бисёр дар ҳолати хуб. Нархи мошин 140 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 92 782 88 99, 918 90 88 58. Toyota Camry, солаш 2011, мошин вагонный мебошад, американка. Ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодаед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш автомат, CD плеер, бортош компютер, калиташ старт стоп, мультируль, сиденьяш лифт мебошад. Мана, сиденьяш лифт. Ҳозир ҳолати салони қафои мошинро нишон медиҳем шумо. Ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. Боз на хеле люкам дорад, мана. Мотор 2,5, сӯзишвори бензин, расходаш 10 тава 100 та мегардад. Ман ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 130 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 92 929 16 03, 92 979 4 1. Hyundai i10, солаш 2011. Ин чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Ин намуди берунаи мошин. Ин ҳолати балонҳои мошин, мана. Ман ин намуд аз қафои мошин чӣ хеле ки дида истодед. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш автомат, ман инҷа CD плеер дорад, бортош компютер, калита старт стоп, мультируль. Ман ин ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб, сиденьяш кожаный мебошад, сиденьяҳои пеш обогрев. Дӯстони азиз, ман ин ҳолати салони қафои мошин. Бисёр дар ҳолати хуб. Ман ин боз як навороташ бомаш панорама мана. Расход чӣ қадар? Мотор 1.6, сӯзишвори дизел. Расходаш 7 литр ва 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 75 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 37 54 57 92 87 35 50. Opel Astra G солаш 99. Ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ин намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон ду электропакет, 189 ҳазор. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 189 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. Ёдовар бошем, кондитсионераш ҳам кор мекунад ин мошине. Ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, Экотек, сӯзишворӣ газ, бензин. Газаш Евро 4. Расход чӣ қадар ако? Расход? Расход 100 та. Расходаш 10 та газ ки 100 та мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 45 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 823 01 02. Opel Zafira солаш 2001. Ман намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ман ҳолати балони мошин. Дӯстони азиз, комплектатсияш элеганс будад. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механик, ин CD плеер дорад, пробегаш 230 ҳазор километр пробегаш. Ман ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ман ҳолати салони қафои мошин. Бисёр дар ҳолати хуб. Мотор 1.8, Экотек, сӯзишворӣ газ, бензин. Газаш Евро 4. Расход чӣ қадар акоҷон? Расход 85 та. Расходаш 10 та газ киди 85 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Муҳлати санҷиши техникиш то кие? Техосмотраш? То моҳи апрели 2021 санҷиши техникиш. Нархи мошин 55 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 706 51 00. 98 гуфтида? Opel Astra G солаш 98. Мани намуди берунаи мошин, мани ҳолати балони мошин. Мани намуд аз қафои мошин. AMG будааст. Дохили салон чор электропакет, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 505 ҳазор километр. Ман ин ҳолати салони мошин, чӣ хеле ки дида истодаед, дӯстони азиз. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, раҳсой, сӯзишворӣ газ, бензин. Расход чӣ қадар? Даҳтаки сатти. Расходаш даҳтаги сатти буд. Ман чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Ман чашкаҳои пеш. Ёдовар мешавем, аккумулятораш нав мана. Нархи мошин 38 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 798 46.